Assalomu alaykum binandagon muhtaram. Boshim diplomli vrach-urolog-androlog, vrach-ultrasoniy diagnostika, vrach-xirurg, urolog-androlog Erkinjon Yo'ldosh. Binandagon muhtaram, درباره دیاگنوستیکای ضعیفی یعنی اریکتیل دیسفانکسیون ما صحبت میکنیم. اگر اریکتیل دیسفانکسیون دو تا اتاب دیاگنوستیک هست. یکمش اتاب دا ما گرمونورا همه چیزی که میبینیم با توصیه اساسیاسیون урологов, американской ассоциации урологов махсус, яни специальный исследование است их диагностика ин фармакодоплерография полового члена. ин чи аст? Как узви мардонагида ҳамин ракҳои суръати ракҳоро мо мефаҳмем, скоростиша ҳамин хеле фармакодоплерография мегӯяд ва ҳозир беморда ҳамин кадестем ин махсус мебошад дуюм этапда мекунад ин диагностикаро именно эректил дисфунксия сосудисти генезда ҳамин чиза мо мефаҳмем. Лекин ҳама беморон ҳамин дар кор нест. Мисолан мо чанд рӯз омадагим дар Ташкент, мо дар Ташкент дар Москва асосан Москва дем Ташкент қабул мекунем. Ман чагакда 50 то 60 одам омадаги боша заифи қатъи эректил дисфунксия якумш ба кадесим. Яъни ин арзон нест, ҳама намекунад ва ҳама докторам ина намекунад. Яъни лекин ина кардан дар кор ҳама хеле фаҳмидан дар кор. Ҳозир мо узви мардонаги ба шприц қатъи мо укол мекунем, дар намекунад ва суръати ракҳоиро дар узви мардонаги мо мебинем. Ҳозир ман шуморо ҳамина нишон медиҳам. Бинандагон мухтарам, мо мана беморда ҳозир дидем ки иҷода фармакодоплерография полового члена, яъни узви мардонага ракҳои суръатиша фаҳмидем. Суръатиш бояд минимум 25-30 сантиметр секунд бошад. Аз ин бемор 4,1 аст. 4,1 ин слишком паст. Ира иҷода эректил дисфунксия тяжелой степени тяжести, как и уже импотенция ҳама вазбин ҳамин мебошад. Ира фақат имплантация кардан дар кор. Баъди ҳавай мо катакавернозография мекунем, контрастом, как ҳамин узви мардонаги ва кавернозни тела контраст мемонем ва контраст кади компьютерный томография кади мебинем ки дар кадом ракҳода шикоф ҳаста. Ракҳо ҳамин ракҳое ки ба узви мардонаги мебиёд ҳамаҷо ба наомадест хун. Как хун мебиёд баъд мехизад, баъд сахт мешавад узви мардонага. Ин хеле 4,1 бошад ба ҷои 30 сантиметр секунд. Ин конечно импотенция вазбин. Ира фақат имплантация фаллопротезини полового члена. Как ҳамҷода имплант мемонем и постоянно хамхобагӣ мекунад, проблема намешавад. Хеле бошад вай бемор тайёр нест барои операция кардан. Дори камтар таъсир кардеса ҳаракат мекунем, дори қатъи бироем. Лекин ина ояндада фақат имплантация дар кор мебошад. Ҳамин хеле заифи эректил дисфунксия ҳамин хеле диагностика мешавад. Шумо агар шумо муаммо бошад метавонед ба мо муроҷиат кунед. Махсус ҳамин хеле обследование мекунем, ин грамотный подход мешавад. Саломат бошед.